агар ки муҳлата зиёд карда бошанд. Салом акаи Сорбон. Як фарзанд дошта бошӣ. Агар ҳуҷҷат надошта бошен ё ҳуҷҷатотон тамом шудагӣ бошад. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Мо комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат то охириша тамошо кунед. Аз ман онлайн консултатсия гирифтан бихоҳед, яъне саволу ҷавобҳои ҳуқуқӣ, рақамҳои WhatsApp меброяд, бинависонед, суҳбат мекунем. Хоҳиш мекунам ки дар ӯ рақамҳо занг назанед. Хоб, хондани комментарияҳоро сар мекунем, бо диққат бошем. Халид нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман рафтам гардонданам. Аз Дамадедова депорт шидам ё не? Рафтам метавонам ё ин ки не? Сабаби гардондан аз аэропортора ҳозир худтон медонед, мисол вазъият дар аэропортора медонед ки ба воситаи ана ҳамон пардохт накардани ҷаримаҳои пештара метавонанд бигардонанд. Яъне бепричина намегардонанд. Вақте ки шумо гаштен омаден ба ҷумҳурии Тоҷикистон, метавонед шуғли аҳолӣ бурен, дар уҷа ҷои шиноснома ва раводиди Федератсияи Русия ҳастанд. Уҷада паспорти худтона як бор проверкада битен, тафтиш карда бароян ҷавоби дилпуронара аз ҳамуҷа мегирен, яъне барои бори дигам рафтантон. Меҳроҷиддин нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман соли 2021 запрет навиез кардам то соли 2024. баъди бо гирифтан 2026 карданаш ва дар рӯйхати сиёҳ биромада. Чӣ кориш кунем? Агар ки муҳлата зиёд карда бошанд, ба воситаи зиёд мекунанд ки мисол ҳамун ягон нарушения кардагӣ. Вақте ки запрет навиез мекунанд, дар вақташ аз Россия намеброен, имконият ҳастае ки мо доим мегем ҳамун запрети шуморо муҳлатча зиёдтар кунанд. Барои чорни списка биромаданаш и ягон плюс ҳам надорад барои худат ки ягон кор бикунӣ. Ба хотире ки то соли 2026 запрет навиез дори худат бародар. Ҳақназаров нависонда. Ассалому алайкум. Ман як ҷо кор мекунам. Трудовой договор дода будам. Як моҳ мешава волид кардам. Трудовой бекор шуда бошад. Чӣ кор кунем айнав бигирем патента? Ягон чӣ мешава? Мухлиси шумо. Зинда ва сарбаланд бошен бародари азиз. Барои патент гирифтан дар назар доштагӣ бошен. Ҳамин трудовой договор ва патентона шумо вақте ки дар дастон буд қонунӣ мисол снимат кардагӣ набуд, уволи чидагӣ набуден, дар ба задани мақсад МВД уведомлени рӯй кардагӣ бошен, ягон мушкилӣ намешавад бародар. Ҳоҷиев нависондай. Кай амнистия мешавад? Кае ки қонун қабул шавад, ҳеҷ чиз аниқ нест, сай аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметавонем бародари азиз. Як нафари дигар нависондай. Салом акаи Сорбон. Ҳамин никоҳи хешутаборӣ дар Тоҷикистон иҷозат ҳаст ё ин ки не? Мутобиқи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ ҳаст ки никоҳ байни хешовандони наздик манъ мебошад, яъне ки никоҳи хешутаборӣ манъ бародари азиз. Баҳодур нависондай. Салом акаи Сорбон. Як фарзанд дошта бошӣ, дигам фарзанд ба қарибӣ шавад, хизмат мебаранд ё ин ки не? Дар ҳолате ки дигам фарзанд шидагӣ набоша ҳолӣ, айни призв бошад, даъват мекунанд ва вақте ки дуюм фарзанд ба дунё омад соҳу саломат, новобаста аз ӯе ки шумо чанд қад хизмат кардестен, мақсад дар ҳолати ба дунё омадани дуюм фарзанд ба шумо билети ҳарбӣ метиҳану аз хизмат мисол ҷавобтон метиҳанд. Ду фарзандор кишиден, аз даъват ба хизмат озод мешавед, яъне ки пеш аз призв. Агар ки айни призв бошад, даъват мекунанд, баъди ба дунё омадан бо ҷавоб метиҳанд. нафарое ки маро тамошо кардесен, агар ҳуҷҷат надошта бошен ё ҳуҷҷатотон тамом шудагӣ бошад, границаи Қазоқистон перескат кардани бошен, рақамошон мебуроянд, қатъишон суҳбат кунед ва ҳатман аз номи ма гап занед. Халилова нависондай. Ассалому алайкум бародар. Ман беҳуҷҷат якрим сол дар РФ будам. Асос ба хотири оператсия омадам. муддати 4 моҳ дар онкология табобат гирифтам. Бояд баъди 3 моҳ боз барои ташхис ба беморхона биёям. Аммо номам дар рӯйхати депортшудаҳо ҳаст. Ман чӣ хел боз метавонам баъди 3 моҳ баргардам? Илтимос бародар ҷавоб медодед. Вақте ки шумо дар қайди духтуре ҳастен ки табобат мегиред, ҳамун духтуре ки мисол шуморо ташхис мекунад ё ки таҳти назорат қарор мегирад, метавонед бо ҳамун суҳбат кунед, ба шумо якта даъватнома равон кунад, аз ҳамун духтур мисол тайёр мекунад, менависонад ки ҳамин одам дар ҳақиқатан бемори ма мебошад ва мисол 1 моҳ да як бор ё ки 2 моҳ да як бор бояд таҳти назорати ма бошад ва аз шумо хоҳиш карда мешавад ки одама иҷозат диҳем ба Россия биёяд. дар ин ҳолат шумо имконият доред мисол 50%, 60% ки ба воситаи ҳамин ҳуҷҷат ба Русия сафар бикунед. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум бародар. Барои уведомления ягон маълумот нест, успеҳ накардем карданда. Бародари азиз, барои патент ва трудовой договор ҳозирам метавонед ки уведомление рӯй бикунед.
вақте ки патент ҳам мегирен, мисол нав гирифтен, то 1 моҳ шумо муҳлат дорен, то 1 моҳ дершавӣ надорад, уведомление кунед бояд ҳатман. Як нафари дигар нависондаи ҳамаш дуруғай барои просмотр. охи ҳамин просмотре ки мардум мекунанд мада пул намебиёрад ки ман барои просмотр ҳаракат кунам ки мақсад дуруғу рост ҳар чира гап задан гирам. лекин худованд худ шоҳиде ки ҳар чизе ки мо гап мезанем беасос нест, информатсияҳои даставерниро гирифта пешкаши шумо мегардонем. барои одами боақл ҳамин қадар гап басад. Як нафари дигар нависондаи салом акаи Сормон. Границаи Қазоқистонда ҳозир вазъият чӣ хеле бошад? дар границаи Қазоқистон рейдҳои иловагӣ ҳастанд. тафтиш барои нафарҳое ки ному фамилия иваз карда ба Федератсияи Русия мемеоянд дар ҳамон ҷоҳо ҳастанд ва дар фурудгоҳҳо ҳам ҳастанд. ба ҳамин хотир бо роҳҳои ғайриқонунӣ вориди Россия нашин, мисол ному фамилия иваз кардана дар назар дорам, чунки боз дарди сари хитон мешавад ҳамин кор. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.